عرفات. انا همین منطقه را بگیم عرفات میگم. انا بالای کوه که برآمدیم فرمودیم اونجا را جبل رحمت. جبل رحمت. در این سال‌ها همین ایامی که ما در اینجا قرار گرفتیم نه دعا کردن نه نماز خواندن در اینجا هیچ نیست. در موسم حج عرفات رکن از ارکان حج فرضی است. نه تنها فقط رکن از ارکان بلکه اساس‌ترین رکن حج فرضی همین عرفات است. برای همین پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه الحج عرفه، یعنی حج کردن در عرفه بودن است. حج کردن نسبت میکنه در عرفه بودن. برای همین هم فرض اساسی سه فرض حج همین عرفه است. نه که در این روزا ما فقط برای مشاهده یا تماشا شما بگیم. در اینجا نه دعا کردن نه نماز خواندن نه بودن میگیم. فقط این همینجا رو تماشا میکنیم. میدونیم که رسول صلی الله علیه و سلم یک وقت همینجا بود. Хадж-оператор «Булгартур» предлагает каждому мусульманину совершить вместе хадж и умру. Подробности на нашем сайте www.bulgartour.ru. «Булгартур». Приблизимся к Аллаху вместе. Хадж-оператор «Булгартур» предлагает каждому мусульманину совершить вместе хадж и умру. Подробности на нашем сайте www.bulgartour.ru. «Булгартур». Приблизимся к Аллаху вместе. салом алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дида истодаин беҳтарин наворҳоро мо пешкаш шумо кардастем. Такрор ва ба такрорам. Такрор мо ҳамин наворҳоро пешкаш шумо кардастем барои пешравии канали мо, барои дастгирӣ карданатон хеле мо миннатдор ҳастем. Пешгирии канали мо аз худи шумо вобастагӣ дорад ва фирмаи Булгартур барои мо пешниҳод кард ки баъд аз фарзӣ, иншоаллоҳ баъд аз ҳаҷи фарзӣ боз мо ба дигар давлатҳое ки давлатҳои исломӣ аст, мо иншоаллоҳ кӯшиш мекунем, ҳаракат мекунем ки равем ва наворбардорӣ кунем барои шумо. На танҳо ҳаҷ фақат Мадина ва Макка ва Ҷидда аст, балки тамоми рӯи дунё ҷои зиёратӣ дорад, ҷои муқаддас дорад. Иншоаллоҳ ки компания Булгартур ба мо ваъда кардагӣ аст ки мо ҳамроҳи худ мақсад мара мегирад, Самбоя, канали Самбоя ва Парвиз якҷоя иншоаллоҳ ба дигар давлатҳо мерем, наворбардорӣ мекунем, ҷойҳои муқаддасе ки шумо дар ҳаёт ҳатто дар наворҳо дидагӣ нестен, иншоаллоҳ ки мо наворбардорӣ мекунем ва пешкаши шумо мекунем. Аз тарафи шумо танҳо ин наворҳоро гирифта ба бародарон рафиқони худ партоед ва номерҳое ки мо мегузорем дар бораи ҳаҷи фарзӣ, умра, дар бораи виза ва саволҳои илмӣ бошад, марҳамат ба ҳамин WhatsApp фиристонед. Дастгирии шумо, занг задан, навистани ҳар як навистани шумо барои мо фоидаи калоне дорад. Мо метавонем дар оянда бо Булгартур ба дигар давлатҳо рафта наворҳои беҳтаринро пешкаш шумо кунем. Шумо фаромӯш накунед, албатта подписатся кунед, лайка монед, наворо поделиться кунед ва ба рафиқон, бародарон, дӯстони худ гӯед ки аз шаҳри Екатеринбург имина ва аз тамоми гӯшаву канори Россия ба ҳаҷи умра марҳамат ба кадом паспорте ки набоша, шумо паспорти тоҷикӣ доред ё русӣ доред, фарқаш нест. Синни солатон аз 16, 15, 18, аз 1 сола бошад то 120 сола метавонад беташвиш дар ҳаҷи умра равад. худо ҳофиз. Кадоми да саволҳо доред, кадоми маълумоти пурра мехоҳанд дар борашон, ҳамин номерҳое ки шумо дидестен дар байни ҳамин дасти ман, ҳамин номерҳода марҳамат занг занед, нависед. WhatsApp да нависед ки доим дар алоқа бо воситаи WhatsApp аст. худо ҳофиз.